مرکز مطبوعات وزارت کارهای داخلی شما را با رویدادهای جنایتی کشور در هفته سپری شده شناس می‌نماید. مقصد از تهیه و پیشنهاد برنامه آن است که نفر اگر در سر فکری خطایی دارد این را دیده به راه درست زندگی برگردد. در استودیو با شما ماه رخسار تولدزاده. سلام. авбошии ронандагон ва вайрон гардани тартиботи ҷамъиятӣ дар пойтахт. اون گارنی هم فرو ماده ماشین کام خه شدم نخشا که جنگ شدم که гумонбаршуда манзили истиқоматӣ амаашро ҳадафи дуздӣ қарор дод. ошкор гардидани парвариши ғайриқонунӣ ниҳоли кӯкнор дар ноҳияи ҷабор расулов. қоидавайронкунии ронандагони автомошинаҳои гаронарзиш ва ҷаримабандии онҳо. ин ва дигар хабару гузоришот дар нашри навбатии барномаи ахбори вазорати корҳои дохилӣ. در شعبه وزارت کارهای داخلی ناحیه جبار رسولов نسبت یک نفر ساکن جماعت دهات دهمای ناحیه مذکور طبق طلبات ماده 204 کودکس جنایتی جمهوری تاجیکستان یعنی پرورش غیرقانونی جرائم‌های دارای ماده‌های نشأه‌دار پرونده جنایتی آغاز گردید. گم‌شده شهلا برهانова در حوالی منزل استقامتیش با پرورش نهال کوکنار مشغول بود که این عمل جنایتی او از جانب کارمندان میلیسیا آشکار کرده شد. اکبر شریفی اویدی مصادره نهال‌های کوکنار گزارش آماده کرده است. дар доираи амалиёти кӯкнор 2021 коркарди ахбороти оперативии милитсияи ноҳияи ҷабор расуловро муваффақ гардонид ки як далели қасдонаи парвариши ғайриқонунии зироатҳои дорои моддаҳои нашадори кишташ манждаи кӯкнорро дар ҳаҷми калон ошкор намояд. санҷиши ахбороти воридшуда муайян намуд ки шаҳрванд шоира бурҳонова сокини ҷамоати деҳоти деҳмои ноҳия дар ҳудуди майдончаи пойлезии ҳавлии истиқоматиаш ҳолати ғайриқонунии кишоварзиро ташкил ва растании кӯкнор кишт намудааст. зимни аз назаргузаронии қитъаи дохили ҳавлӣ 749 бех кӯкнор дар ҳолати нашонамо ва коркарди агротехникӣ дарёфту решакан гардид. ҳар сол мешунонед? 749 бех растании кӯкнор то решакан шудан аз ҷониби кормандони милитсия дар ҳолати хуби нашонамо ва марҳилаи нимтайёр яъне мавсими гулу саракбандӣ қарор дошт. ташхис хулоса додааст ки растаниҳои мазкур ба парвариши агротехникӣ фаро гирифта шуданд. барои кишт ва парвариши ғайриқонунии растании нашадори кӯкнор нисбати соҳибхона дар асоси қисми 3 моддаи 204 кодекси ҷиноятӣ парвандаи ҷиноятӣ оғоз гардид ки қонунгузор ҷазои ҳабсиро пешбинӣ менамояд. ёдрас мешавем ки шурӯъ аз 1 июн марҳилаи навбатии амалиёти кӯкнор оғоз ёфт ва қувваҳои мақомоти корҳои дохилӣ барои ошкор намудани ҷиноятҳо дар самти муомилоти маводи мухаддир ва парвариши ғайриқонунии растаниҳои дар таркибашон моддаҳои нашаовардошта равона карда шуданд. дастоварди оперативии милитсияи ноҳияи ҷабор расулов натиҷаи нахустин дар оғози амалиёти кӯкнор 2021 мебошад. یک نفر جوان با جرم دزدی از جانب کارمندان میلیسیا در ناحیه شمسدین شاهین ولایت ختلان بازداشت گردید. دستگیر شده منزل استقامتی عمه خود را هدف دزدی قرار داده از آنجا طلاواری و واسطه نقلیات تمغه چندخو را تصرف کرده است. تفصیلات بیشتر در گزارش همکارمان بنفشه بارانова. пайваста аз ҷониби кормандони милитсия як қатор ҳодисаҳо ба қайд гирифта ошкор карда мешаванд ки бештари онҳоро дуздии молу мулки шаҳрвандон ташкил медиҳад. оё метавон ки як ҷавоне ки соҳиби бозу қувва аст ба чунин амал даст занад? дар ин синни сол мебояд аз шароити муносиб ва ороми кишвар истифода бурда маконеро обод намояд, аммо нияти нопок ӯро ба ин роҳ бурдааст ва обрӯи волидону наздиконашро бо ин рафтораш паст мекунад. чунин як ҳодисаи дуздӣ аз ҷониби кормандони шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар ноҳияи шамсиддин шоҳини вилояти хатлон ошкор гардид. шаҳрванд ашурализода шаҳриёр нурхон соли тавлидаш 1993 сокини шаҳри кӯлоб кӯчаи исмоили сомонӣ мебошад ки санаи 20 марти соли 2021 аз шаҳри душанбе ба хонаи амааш ахмедова муқаддас сокини ноҳияи шамсиддин шоҳин деҳаи саричашма рафта аз набудани соҳибхона истифода карда бо тариқи ниҳонӣ вориди ҳуҷраи истиқоматии номбурда шуда аз дохили сандуқи чӯбини дар дохили ҳуҷра буда 2 адад ангуштарини тиллогии занона, 2
عدد انگشترین نقره زنانه، 1 عدد گردنبند نقره زنانه را تصرف نموده. اینچنین نام برده بعد تصرف جواهرات از حولی استقامتی احمد و مقدس 1 عدد автомашinaи тамғаи чандху рақами қайди давлатиаш 8154 тасарруф карда воситаи нақлиётро ба шаҳри душанбе бурда баъдан онро ба маблағи 6200 сомонӣ фурӯхтааст ки бо ин кирдораш ба шаҳрванд ахмедов муҳаббат ҷамъ ба маблағи 20 000 сомонӣ зарари ҷиддӣ расонидааст. ду ронандаи воситаи нақлиёт ки дар кӯчаи ҷаббор расулови пойтахт муноқиша намуда бо дағалона вайрон кардани тартиботи ҷамъиятӣ боиси танбашавии дигар воситаҳои нақлиёт гардиданд, аз ҷониби кормандони шуъбаи вазорати корҳои дохилии 1 дар ноҳияи Сино боздошт карда шуданд. навори ҳодисаи мазкур тавассути шабакаҳои иҷтимоии интернетӣ паҳн гардида, корбонони шабакаи интернет назару андешаҳои гуногун нисбати ҳолати мазкур иброз доштанд. ҷузъиёти бештар дар гузориши ҳамкорамон Сироҷдин Шакурӣ. санаи 14 июни соли ҷорӣ дар як қатор шабакаҳои иҷтимоии интернетӣ навори муноқишаи ду ҷавон дар роҳи мошингард нашр гардид ки номбурдагон оромии шаҳрвандонро халалдор сохта бо ин кирдорашон танбашавии сунъии воситаҳои нақлиётро низ ба вуҷуд оварданд. ин амали онҳо боиси нигаронӣ ва вокуниши атрофиён гардида аз риёсати вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Душанбе дархост намуданд ки нисбати ҷавонони авбоши дар навори инъикосёфта чораҳои дахлдори қонунӣ андешида шавад. вобаста ба ин аз ҷониби кормандони милитсияи пойтахт як қатори чорабинои дахлдори оперативии ҷустуҷӯӣ гузаронида шуда дар муддати ҳамагӣ баъди 1 соати нашри навор нафарони гумонбару муайяно дастгир ва ба мақомоти милитсияи шаҳри Душанбе дастрас карда шуданд. муайян гардид ки ниҳо шаҳрвандон Ҳалимов Меҳроб соли таваллудаш 1993 сокини шаҳри Душанбе кӯчаи Маяковский, ронандаи автомашинаи мусофиркашони ширкати Як такси ва Саидов Саёд соли таваллудаш 1991 истиқоматкунандаи шаҳри Душанбе кӯчаи Юсуф Вафо, ронандаи ширкати Оби Душанбе мебошанд ки бо ҳамдигар муноқиша карданд. ҳангоми аз тараф як садиса меомадем, ронандаи такси дукас бо ҳам суҳбат мекарданд ва ман ҳараката давом додам, гузаштам омадам, дар светофори ширин дар барбари ман рост шидам ва ҳам хеле гуфтем ки чӣ хеле ҳайф ки не мақсад дар байни ра гам мезанед. гапҳомон пасту баланд рафт, светофор сирқ шид, истодем, фуромадем, даст ба гиребон шидем. гуфтум ягон гарени, гуфт гарени ям фуромадем ай мошина кам хе шидем муноқиша ака ҷанг шидем ака бафт буромадем задем ака ҳамдигарира. зимни пурсиши дастгиршудагон муайян гардид ки онҳо санаи 13 июни соли ҷорӣ тақрибан соати 17:30 ҳангоми дар кӯчаи Ҷаббор Расулови шаҳри Душанбе қарор доштанашон бо сабабҳои ночиз нахуст ҳамдигарро дашному ҳақаротҳои қабеҳ намуда баъдан даст ба гиребон шудаву якдигарро зери лату кӯб қарор доданд. бо ин амалашон ҳарду тартиботи ҷамъиятиро дағалона вайрон намуда боиси ҷамъшавии роҳгузарон ва нороҳатии шаҳрвандон гардиданд. вобаста ба ин нисбати ҳарду ҳуқуқвайронкунанда Ҳалимов Меҳроб ва Саидов Саёд тибқи талаботи моддаи 460 майдавбошӣ кодекси ҳуқуқвайронкунии маъмурии ҷумҳурии Тоҷикистон парвандаи маъмурӣ оғоз карда шуда бо ҳукми суди ноҳияи Сино нисбати ҳар кадоми онҳо ҷазо дар намуди ҳабси маъмурӣ ба муҳлати 10 шабонарӯзӣ таъин намуд. як нафар сокини 24-солаи ноҳияи Ҷайҳуни вилояти Хатлон барои дуздии дучархаҳои сокинони шаҳри Бохтар боздошт гардид. ин нафар дар ҳудуди шаҳри мазкур дар 5 ҳолати ҷинояти дуздӣ гумонбар дониста мешавад. тафтишот зарари расонидаи гумонбаршударо ба ҷабрдидагон 6000 сомонӣ муайян кардааст. офоқи Қодирон оиди чапдастии гумонбаршуда гузориш медиҳад. чанд нафар аз сокинони шаҳри Бохтар ба раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар вилояти Хатлон бо ариза муроҷиат намуданд ки шахсони номаълум ба дуздии амволашон даст задаву ба онҳо зарари калони молӣ расониданд. дар натиҷаи гузаронидани чорабиниҳои оперативии ҷустуҷӯӣ ба кормандони шӯъбачаи 4-уми шӯъбаи кофткови ҷиноятии раёсати мазкур муяссар гашт ки шахсияти гумонбари ин ҳолатҳои дуздиро ошкор намуда ба кирдорҳои ғайриқонунии нафар хотима гузорад. ҷумаев Маҳмад Раҳим соли таваллудаш 1997 сокини ноҳияи Ҷайҳун ки пеш бо моддаи 244 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон суд шудааст бо гумони содир намудани ҷинояти дуздӣ дастгир карда шуд.
дар рафти тафтишот муайян карда шуд ки ҷумаев санаи 31 меи соли равон аз назди терминали мусофиркашонии бозори фаровони шаҳри бохтар як адад дучархаи тамғаи беларус ки ба сокини шаҳри мазкур иброимов иброим тааллуқ доштааст дуздида аз ҷои ҳодиса ғайб мезанад. боз ӯ такроран кирдорҳои ҷинояткоронаашро давом дода 4 маротибаи дигар дар муддати 1 моҳ дучархаҳои шаҳрвандонро тасарруф намудаву дар 5 ҳолати ҷиноят гумонбар дониста мешавад ва зарари расонидааш ба шаҳрвандон 6000 сомониро ташкил медиҳад. سه تولسه بود در پیش بازار صاحبشو نبود گرفتمش رفتم فروختم شو کل شب سر فرما گرفتم. зимни дори намудани чорабиниҳои оперативии ҷустуҷӯӣ аз ҷониби кормандони раёсати экологӣ ва сайёҳии вазорати корҳои дохилӣ як далели ғайриқонунии фурӯши курморо дар ноҳияи Деваштичи вилояти Суғд ошкор намуданд. ин нафар Бадалов Бахтовар Ашрафҷонович соли таваллудаш 1976 зода ва истиқоматкунандаи ноҳияи Деваштич барои фурӯши ғайриқонунии курмор дастгир шуд. аз шаҳрванд Бадалов Бахтовар 10 адад курмор ки андозаашон 50-70 сантиметр ҳамчун далели шайъӣ гирифта шуд. ҳангоми ташхис маълум гардид ки морҳои гирифташуда ба намуди морҳои печони шарқӣ ки дар асоси қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ба китоби сурхи ҷумҳурии Тоҷикистон дохил мешаванд. нисбати номбурда мавод тартиб дода шуда ба мақомотҳои дахлдор ирсол карда шуд. як қатор шаҳрвандону истифодабарандагони шабакаҳои иҷтимоӣ бо мушоҳидаи қоидавайронкунии ронандагони воситаҳои нақлиёти гаронарзиш худро бетараф нагирифта ҷиҳати баррасӣ ва чораҷӯии ҳолатҳои мазкурро аксбардорӣ намуда тавассути суроғаҳои электронӣ ба мақомоти милитсия ирсол намуданд. васта ба ҳолатҳои мазкур аз ҷониби кормандони милитсияи шаҳри Душанбе як қатор чорабиниҳои оперативии санҷишӣ гузаронида шуда соҳибони воситаҳои нақлиёти мазкур муайян ва нисбаташон тибқи талаботи моддаҳои дахлдори Кодекси ҳуқуқвайронкунии маъмурии ҷумҳурии Тоҷикистон протоколҳои маъмурӣ тартиб дода шудааст. ин нафарон Ватанов Усмоналӣ ронандаи автомошинаи тамғаи Мерседес Бенз рақами қайди давлатияш 1111 BU01, Наврӯзов Искандар ронандаи автомошинаи тамғаи Range Rover рақами қайди давлатияш 0003, Юсупов Пулот ронандаи автомошинаи тамғаи Lexus 406 рақами қайди давлатияш 0010 UT01, Олимон Меҳроҷиддин ронандаи автомошинаи тамғаи Mercedes Benz рақами қайди давлатияш 010 MO01, Султонов Хуршед ронандаи автомошинаи тамғаи Mercedes Benz рақами қайди давлатияш 0002 AT01, Акрамов Эҳсонҷон ронандаи автомошинаи тамғаи Toyota Camry рақами қайди давлатияш 4444 UX01, Шогадои Субҳон ронандаи автомошинаи тамғаи Toyota Prado рақами қайди давлатияш 1070 XA01, Ҷононов Бахтиёр ронандаи автомошинаи тамғаи Hyundai рақами қайди давлатияш 2007 RV01, Шарипов Нуралӣ ронандаи автомошинаи тамғаи Toyota Camry рақами қайди давлатияш 0111 RA01, Қаюмов Аҳмад ронандаи автомошинаи тамғаи Hyundai рақами қайди давлатияш 8999 KO01, Маҳмадов Мустафо ронандаи автомошинаи тамғаи Mercedes Benz рақами қайди давлатияш 1101 UV01 мебошанд ки бо дағлона вайрон намудани қоидаҳои ҳаракат ба дигар иштирокчиёни ҳаракат дар роҳ халал расонидаанд. инҷо расидем ба хотимаи барнома. дар инҷо бори дигар таъкид менамоем ки кору пайкори худро дар доираи қонун амалӣ созед. хайр то дидори дигар, тансияту хушрӯз бимонед.